дар радифи ташаббусу иқдомҳои шоистаи президенти мамлакат пешвои муаззами миллат ҷиҳати тақвияти рушди китобхонӣ, ҷалби ҷомеа ба мутолиаи китоб, роҳандозӣ ва идома ёфтани озмунҳои ҷумҳуравӣ аз ҷумла озмуни ҷумҳуравӣ фуруғи субҳи донои китоб аст, ба маротиб афзун намудани ҳаҷми мукофотпулиҳо барои ғолибони озмун, таъмини ҳавасмандгардонии ғолибон, омӯзгорон ва падармодароне ки фарзандонашон дар даврҳои вилоятӣ ва ҷумҳуравии озмун муваффақ мешаванд, дар сатҳи вилоят низ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят тадбирҳои таҳкимдиҳандаи шавқу завқи ҷомеа ба китобу китобхонӣ андешида мешавад. тибқи қарори раиси вилояти Хатлон барои донишҷӯён, хонандагон, омӯзгорон, ашхоси синни соли гуногун ки дар даври вилоятӣ озмунҳо ғолиб мешаванд ва хароҷоти иловагӣ 1 миллиону 858 ҳазор сомонӣ пешбинӣ гардидааст. дар пайравӣ ба ин ҳадафи дурандешона бо иқдоми раиси вилояти Хатлон дар қаламрави вилоят соли 2025 соли фарҳанги китобхонӣ эълон карда шуд ки ин ташаббус аз ҷониби ҷомеаи шаҳрвандӣ бахусус аҳли маориф хушпазироӣ меёбад. тибқи мушоҳидаҳо дар шаҳри Бохтар аҳли маориф бо ҷонибдорӣ аз эълон гардидани соли 2025 соли фарҳанги китобхонӣ иқдомҳои ба мавридро сомон дода, дар баробари он ки ҳар рӯзи шанбе бо пешниҳоди раёсати маорифи вилоят рӯзи китобхонӣ ва маҳфилҳои китобхонӣ доир карда мешавад, ҳамзамон дар ҳар як муассисаи таълимӣ фаъолияти маҳфилҳои китобхонони наврасро ба роҳ мондаанд ки ин иқдом имконияти мусоидро барои ҷалби бештари хонандагон ва мутолиаи китоб ва омода шудани хонандагон ба озмуни ҷумҳуравӣ фуруғи субҳи донои китоб аст фароҳам меоварад. мақсади соли фарҳанги китобхонӣ эълон гардидан ин ҷалби хонандагон ба китобу китобхонию ба намин китобхона мебошад ки намин кӯдакон дар кӯча беҳуда нагардану омада ба мутолиаи китоб машғул шаванд, чунки китоб фикри кӯдаконро ба қувват мегардонад, хотираи онҳоро, зеҳни онҳоро мустаҳкам менамояд, нутқи онҳоро буро мегардонад, луғати захираи луғавии онҳоро бой мегардонад. яъне ҳамаш ба тариқи мусбат аст ки яъне бояд хонандагон бисёртар омада дар ҳамин китобхона аъзо шаванд, аз ҳамин маҳзану илму маърифат бисёртар истифода баранд. арзишҳои фарҳангии халқи кӯҳанбунёди тоҷик, мероси маънавии ӯ дар давоми ҳазорсолаҳо манбаи пуриқтидори маънавиёти халқҳои шарқ ба ҳисоб мераванд. қобили зикр аст ки мероси бою гаронбаҳои фарҳанги халқи тоҷик собит месозад ки тарбияи ҷавонон пеш аз ҳама аз фикру ақидаҳои инсондӯстӣ, ахлоқи баланди ватанпарастӣ, хиштаншиносӣ ва меҳнатдӯстӣ сарчашма мегирад ки асоси онро хислатҳои олии инсонӣ, олиҳимматӣ, дӯстӣ, росткорӣ, поквиҷдонӣ ва ғайра ташкил медиҳад. ба ҳамагон маълум аст ки фарҳанги бой ва ҷаҳонбинии васеъ доштан, инсони олиҳиммату комил будан, ватандӯсту инсонпараст ва бо маърифату поквиҷдон, мутахассиси варзидаву донишманди бузург шудан, ин ҳама аз рӯи китобхониву китобдонӣ ба даст меояд. зеро китоб дар ҳар як давру замонҳо равшангари имрӯзу фардои миллат, ҳамрози қалбҳои инсонӣ маҳсуб меёфт. китоб ихтирои башар, манбаи нуру зиё аст. он раҳнамои беғаразу хиратгустариест ки ҳамагонро ба пиндори рафтору кирдори нек ҳидоят менамояд ва самтҳои гуногуни зиндагиро мунаввар мекунад. соли 2025-ро ҳамчун соли фарҳанги китобхонӣ эълон намуданд. мо хонандагон бояд кӯшишу заҳмати худро ба китобхонӣ бештар намуда, ба китобхонӣ омада, ба китобхонаҳои вилоятӣ ва шаҳри Бохтари худамон омада китобхонӣ. ман бо модарам омада ҳар бегоҳ ба китобхонӣ машғул мешавам, чунки китобхониро хеле дӯст медорам ва дар ҳамин таътиле ки буд мо бисёр китобҳоро аз бар намудем ва яке аз онҳо китобҳои устод Абабдуллоҳ Рӯдакӣ мебошад ки ман ӯ шоири дӯстдоштаи ман аст. ман бештар ба китобхони ӯ машғул мешавам ва дар оянда мехоҳам ки дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст дубора иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардам. баъд аз эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли фарҳанги китобхонӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, махсусан дар муассисаҳои таълимӣ, маҳфили дӯстдорони китобро ташкил ва ба роҳ мондаанд ки барои насли наврас ва ҷавонон хеле муфид арзёбӣ мегардад. бояд гуфт ки ин иқдоме ки аз ҷониби роҳбарияти
мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ ба роҳ монда шудааст, яке аз иқдомҳое мебошад, ки барои донишманду босавод гардонидани насли ҷавону наврас мусоидат менамояд. маъруфи назрӣ, Фахриддини Карим, Намузали Эргаш барои барномаи таҳлилию ҷанбастии 7 рӯзи Хатлон.